Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Мегӯям донаиро бона. Барои ҳамин хостам як видео кунам ва касоне ки дар зери комментария саволҳо доштанд, хоҳишмандам дар зери ҳамин видео як бори дигар ёдрас кунем. Мо иншоаллоҳ ҷавоб мегардонем. ҳозир бошад як ду хоберо табир мекунем. сураи фотиҳа гуфтааст дар хоб чӣ табир дорад. агар касе дар хоб бубинад сураи фотиҳа мехонад, умраш тӯлонӣ аст ва умураш бар мабонии дин ва имон аст. санг дар хоб. дидани сангҳо дар хоб далел бар сахтӣ ва машаққат дар корҳост. агар бубинад дар зери об санг ҷамъ мекард, бо макр ва ҳила ва ранҷур заҳмат миқдоре ҷамъ мекард, бо макр ва ҳила ва ранҷур аз кӯҳ санг метарошид, аз марде бузург ва сангдир бо макр ва ҳила мол ба даст меорад. агар бубинад санг ба тарафи касе меандохт, бо бемайлӣ ва нороҳатӣ аз моли худ ба касе чизе медиҳад. агар бубинад санг ва сангреза ба хонаи хурд овард, ба қадри он мол ба даст меорад. сурфидан дар мо ба забони худмон фаш мегӯянд. сурфидан дар хоб бар 5 ваҷҳ аст. аввал сурфаи тар, дуввум сурфаи хушк, севум сурфае ки хилт берун мерезад, чаҳорум сурфае ки хун берун меорад, панҷум сурфае ки сафро боро биоварад. агар бубинад дар ҳоли сурфа кардан хелти барғам берун омад, аз ранҷ ва балое ки бар ӯ ворид мешавад ё дар мавриди моле ки гум мекунад, назди касе шикоят менамояд. агар бубинад дар ҳоли сурфа кардан сафро боло овард, шахсе бадахлоқ аст ки ҳама аз ӯ шикоят доранд. агар бубинад назди раис ва саркардаи сурфа мекард, пеши раис шикоят мебарад. агар бубинад ором ва оҳиста сурфа мекард, ғамхори дин аст. девор дар хоб. девор дар хоб далел бар вазъ ва ҳоли бинандаи хоб аст дар зиндагият. агар бубинад болои девор нишаста ва он девор маҳкам ва устувор аст, вазъаш ва ҳолаш дар зиндагӣ хуб ва мустаҳкам мебашад. ва агар бубинад девори кӯҳнаеро хароб мекард, мол ба даст меорад. ва агар он девор нав буд, ба ғам ва мусибат дучор мешавад. ва агар бубинад рӯи девор истодааст, вазъ ва ҳолаш хуб ва рӯбароҳ намебошад. ва агар бубинад аз девор афтод, вазъаш дигаргун мешавад. агар бубинад аз девор овезон шудааст, вазъаш ошуфта ва парешон мешавад ва рафо ва осоиши худро аз даст медиҳад. ва агар бубинад деворро аз ҷо бардошт, мардеро ба мақом ва рутбаи волое мерасонад. агар бубинад деворро фурӯ андохт, мардеро аз касб ва зиндагӣ меандозад, то ҳалокаш созад. ин буд якчанд хобе ки таъбир намудем. хоҳишмандам як бори дигар ҳамун саволҳое ки буд дар комментария нависонем, то ки мо аз зери ҳамин видео барои шумо ҷавобҳои муфид ва дастрасӣ диҳем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед.